Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза молбозори Хуросон уялия нархи орду, гӯшт, гандум, ҷавҳарӣ ва ҷав, нахт, биринҷ, ҳамин чизҳоро ба навор гирифтагием, пешкаш шумо иншоалло мекунем. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва дар шумо чизе ки маъқул боша ҳатман дар комментария бинависед, иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. Бародаро, аз шумо хоҳиш видеоро поделиться кунед. Курси имрӯза дар рӯи экран. Худо нигаҳбонтон боша, дар амони Худо боша, бародаро. Ина бародаро, ғанаҷини якумзои гусалаш ғанаҷина я? Гусалаш ғанаҷина. Чандш меге? 6,5 ҳазор сомониш мега. Ягон чикан? Бозорда 5400, 5500 чикайсан бародаро, дар қадр дагиш нест. Якумзои ғанаҷин, гусалашам ғанаҷина кай. Шир чанд хай дошта бошам? 3 литр. Саҳар бегаҳ? 3 литр саҳар бегаҳ бародаро шир дора. Ина ғанаҷинакш якумзоя. Ина бародаро гови ҷӯшо, гусалаш ғанаҷинай. Чандш мегӯя ака? 7,5 ҳазор сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Чанд чикан? 6,5. Бозорда бародаро 6,5 ҳазор сомониш кан. Гусалаш чандум гусалаш ака? Якумзоя ина. Ғанаҷинакш якумзоя. Шир чанд қай дошта боша? 4 та? 2 та сар. Якумзоя саҳар бега 4 литр шир дора бародаро. Гови ҷӯшо. Ғанаҷинакш якумзоя. Ина бародаро гови ҷӯшо. Гусалаш ғанаҷинакай. Чандш мегӯя ака? 7,5 ҳазор сомониш мега. Чандум гусалаш боша? Якумзоя ё? Гусалаш ала якумзоя бародаро. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 7 ҳазор сомониш кан. Не, не, бозорда 7 ҳазор сомониш кан. Шир чанд хай дошта бошад? Не, не, не. Шир чанд хай дорад? Саҳар бега 6 та. Саҳар бега 6 литр шир дорад бародаро. Ина бародаро гови ҷӯшо, гусалаш ғанаҷинай. И чандум гусалаш боша ака? Чорум ая. Чорум гусалаша. Ина гов худаш пистунош. Чандаш мегӯя ака нақша? 8000. Ина гово беҳад арзон шидагия. 8000 сомонӣ гов ва гусала. Боз савдо мешавад. Бозор ягон чӣ кард? 6000 шкан. Бозорда 6000 сомонӣ шкан. Дақиқа додаги. Шир чанд қай дорад тағои? Шир 4 литр. Шир бародаро, шир бародаро саҳар бега 4 литр шир дорад. Гови ҷӯшо. Ина бародаро гови ҷӯшо. Ин гусалаш ғанаҷинака 6,5 ҳазор сомониш мега. Широш рехтайсан. И чандум гусалаш бошад тағои? Якум. Якум гусалашай. 6000 сомониш гуфтӣ ё 6,5? 6,5. Бозор ягон чӣ кард? 5,5. Бозорда 5,5 ҳазорш кан бародаро, додагиш нест. И чандум гусалаш бошад? Якумзоя ё? Аҷоиб. Якумзоя бародаро. Широша бич хе рехтайсан. Шир чанд қай дошта бошад дар рӯз? 3 та 4 та метия. Ҳозирашда 2,5 литр бародаро, не ки як хӯро бихӯра 3,5 4 литр метия. Ина бародаро гови ҷӯшо. Гусалаша наҷинакай. Чандум гусалаш боша ака? Якум зоя ё? Якум гусалаша бо дашкамаш буғза бародаро гусала дора. Чанд меги нархша? 8000 сомониш мега, бо савдо меша. Бозор ягон чӣ кард? 6700 сомон бозор кардаш. Дақиқа додагиш нест. Ина бародаро гови ҷӯшо. Шир чанд қай дошта боша? 3 литр дора. 3 4 та ҳаст. 3 литр боло дора бародаро. Гови ҷӯшо. Ина бародаро гови ҷӯшо, ина гусалаш бақача ё? Мошоалло, ина гусалаш бародаро бақача. 8000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда ҳеҷ каги нестанд. Ина бародаро. И чандум гусалаш ака? Дуюм сеюм номаълума. Ё дуюмша ё сеюмаш бародаро. Ба қачай гусалаш. Ина бародаро гови ҷӯшо, ина наҷинакай гусалаш. И чандум гусалаш боша ака? Панҷума ё? Не, не, и гов бастагӣ нест агафиҷон барои аму. И вообще гов бастагӣ набуд. Чанд мегӯ нархша? Нархш чанд аст? 8000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Бозор ягон чӣ кар? Ҳеҷ кар нестан? Бародаро, шир ҳамун 3-4 литр дар як рӯз дорад. Наҷинак. Бародаро гов ҷӯшо гусалаш ғнаҷинака ё? Гусалаш ғнаҷина. Чандш мега ака? Ҳафта? Бародаро гов 7000 мега, беҳад гову арзон шидагиянд. Бозор ягон чӣ кар? Ҳеҷ карги неста гови? Бозор дори бародаро ҳеҷ карги нестанд. Шир чанд қай дошта бошад? Шир ҳамин 2 литр бегаҳ, 2 литр саҳар мегирад. 4 литр дар рӯза, 4 та бародаро дар як рӯз саҳар бегаҳ дорад. Оли сезон обход нест охир. Бо ам бо хирош соз боша, бо бисёртар дорад. Ам широш рехтаисам. Шашташ кайсанд? Бозорда 6000 кайсанд. Ина бародаро гови ҷӯшо, ина гусалаш бахача ғнаҷин. Ғнаҷин бародаро. 6000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кар? Бозор чанд чӣ кам? 5600 сомониш кам бародаро, дақиқа додагиш нест. И чандум гусалаш бошад? Якум зоя ё? Якум гусалаш бародаро. 6000 сомониш мега, бозорда 5600 сомониш кам. И шир чанд қай дошта бошад? Сета дорад. Як рӯз бародарам то 3 литра шир дорад. Гови ҷӯшо якум зой. Ина бародаро гови ҷӯшо гусалаш ғнаҷинакай. Чандш мегӯ? 5000. Нархаш 5000 сомоние бародаро. Чанд гусалаш боша? Марда боша. Ба худо, ба худо ина даҳум гусалаш будааст. Ман хиёл кам акам шӯхӣ мена ки не, даҳум гусалаш аст. Бозор ягон шифар? Бозорда 4800 сомониш кам, дақиқа додагиш нест. Бистунаш шир чанд қай дошта бошад? Саҳар бегаҳ, якним та саҳар, якним та бегаҳ шир дорад бародаро. Бародаро ғнаҷина 15000 сомониш мега, бо бағза. 15000 сомониш мега, бо бағза. И бозорда чанд шикан? 10 та кардан шуд, 10000 сомониш кан, додагиш нест. Ғнаҷини ранги аспа ин. 15000 сомонӣ нархаш. И чанд моҳа бағз бошад, намедонӣ? 3 моҳа. 3 моҳара бағза бародаро. Ина ҷава 3 сума 80 дирам мега. Килои ҷава 3 сума 80 дирам. Ҷаҳория 4.5 сомон мега килоша. 4.5 сомон кило ҷаҳорӣ. Ина бародар гӯшти буқа 6 сомон. 6 ака? 6 чӣ мега? 6 сомон гӯшти буқа. Ина бародар гӯшти буқаи тоза. Ина иш 220. И 200 иш. Иш 220. Иш чӣ? Иш 215. Иш чӣ? Ҷонон 225. Биёш 23. Ина орд. Ё чанд кило бошанд? 10 кило ё? Ин лубиё чандиянд? Вай 17 сумай, манаи 16 сумай. И 16 сум. Иши? И 7 сумай. И 7 сум. И 15 сумай. 15. И бринҷо чӣ? И қазоқ 9 сумай амак, манаи 8 сумай, манаи 00 7,5 сумай амак, манаи қизил қилтиқ 7 сумай, манаи се банкада кило 4 сумай. Ина ира килоша 4 сумӣ мега. Ина бародарон мегуфта ки нарх навои ҳамё, ина нарх навош. 15 сум, 15 сум.